салом алайкум довталабони азиз, бо шумо ҳастам Комил Нурқулзода. имрӯз мегузарем давоми дарси физика, яъне қисми нав ки ном дорад электр ва магнитизм. Электромагнитизм қисми сеюми физика мебошад. Яъне қисми физика буда хосияти майдони электромагнитиро меомӯзад. хосияти чи? Майдони электромагнитӣ. майдони электромагнитӣ гуфтам майдони электрӣ ва магнитиро дар якҷоягӣ меноманд. ва худи калимаи майдон гуфта ҷои таъсири қувваро меноманд, яъне ҷои таъсири қувваро майдон меноманд. савол ба миён меояд, кадом намуди қувваро ҷои таъсирашро майдон меноманд? Дилхоҳ қувва, ҷои таъсири дилхоҳ қувваро майдон меноманд. аз рӯи ин хусусиятҳо майдонро ҷудо мекунанд ба майдони ҷозибавӣ, электрикӣ ва магнитӣ. яъне майдон доштем ҷозибавӣ, электрикӣ, магнитӣ. майдони ҷозибавӣ аз ҳисоби массаи ҷисм ба вуҷуд омада, аз масса низ вобастагӣ дорад. яъне ки ҳангоме ки масса зиёд шуд, калон шуд, майдони ҷозибавӣ таъсир бисёр мешавад. масса хурд шуд, майдони ҷозибавӣ низ хурд мешавад. ва гуфтем аз масса низ вобаста аст. дигар майдони электрикӣ. майдони электрикӣ аз ҳисоби зарраҳои заряднок ба вуҷуд меояд. аз ҳисоби зарядҳои заряднок. яъне ки дар ҷое ки зарраҳои заряднок вуҷуд доранд, дар он ҷо майдони электрикӣ низ мушоҳида мешавад. дигар майдони магнитӣ. майдони магнитӣ аз ҳисоби магнитҳои доимӣ, зарраҳои заряднок ва ноқилҳои ҷараёндор ба вуҷуд меояд. ноқилҳои ҷараёндор. майдони ҷозибавӣ аз ҳисоби масса ба вуҷуд меояд. майдони электрикӣ аз ҳисоби зарраҳои заряднок ва майдони магнитӣ бошад аз ҳисоби магнитҳои доимӣ, зарраҳои заряднок ва ноқилҳои ҷараёндор. мо дорем якчанд бузургиҳое ки мисол майдони ҷозибавиро тавсиф медиҳад, ки ин мебошад шитоби афтиши озод. шитоби афтиши озод воҳидаш метр тақсими сонияи квадратӣ. бо ин бузургӣ шумо шинос ҳастед. дигар майдони электрикӣ. майдони электрикӣ аз яъне тавсифдиҳандаи майдони электрикӣ ин мебошад шадидият. шадидият ки бо ҳарфи е ишора мекунанд ва воҳидаш мебошад ньютон тақсими кулон. дигар майдони магнитӣ. майдони магнитиро тавсиф медиҳад индуксия. индуксия ки воҳидаш мебошад тесла. яъне тавсифдиҳандаи майдони ҷозибавӣ ин шитоби афтиши озод, майдони электрикӣ шадидият ва майдони магнитӣ бошад индуксия. дигар мо мебинем вазифаҳои тавсифдиҳандагони майдон. якум, шумораи офарандаҳоро нишон медиҳад. яъне ки дар ҳамин мавқеъи таъсири қувва чӣ қадар офаранда ҳаст. дигар қувваи ҳосилкардаи офаранда ҳамин майдонро нишон медиҳад. яъне ки ҳамин майдон чӣ қадар қувва ҳосил кард. майдоне ки аз ҳисоби қувва ба вуҷуд омад, чӣ қадар қувва ҳосил кард. давом, самти худи майдонро нишон медиҳад. чиро? самти худи майдонро нишон медиҳанд. майдони электрикӣ. майдони электрикӣ майдоне ки дар атрофи зарраҳои заряднок ба вуҷуд меоянд. яъне агар бошад як зарраи заряднок, фарз кардем дилхоҳ заряд мусбат, манфӣ, аз ҳисоби худ қувва ҳосил мекунанд. дар атрофи худ ҳамун таъсири қувваашон мебошад ки дар ҳамун ҷо майдоне ҳосил мекунанд ки ин ҳамун майдоне аст, майдони чи? Электрикӣ. дигар параметрҳое ҳастанд ки майдони электрикиро тавсиф медиҳанд. яъне параметрҳои асосии майдони электрикӣ. тавсифдиҳандагони майдони электрикӣ. параметри гуфта ин худ як бузургӣ мебошад, бузургии физикӣ ки вазифаи тавсифдиҳандаро иҷро мекунад. якум мебошад шадидият, потенсиал ва шиддат. бузургии якум шадидият. шадидият хусусияти қуввагии майдони электрикиро нишон медиҳад, муайян мекунад. яъне чӣ гуна? мефаҳмонад ки ҳамин заряд
چی قدر قوه حاصل میکند. یعنی که از حسابی ضریعت چی قدر قوه حاصل میکند اینو توصیف میدهد شدیدیت که با حرف ی اشاره میکنند. واحدش واحد قوه نیوتن، واحد ضریعت کولون. شدیدیت از میفهموند که حسابی ضریعت چقدر قوه حاصل میشود. دیگر پتانسیل یعنی خصوصیت انرژتیکی میدان الکتریکی را توصیف میدهد. یعنی معین میکند که از حسابی ضریعت چقدر انرژی حاصل میشود و این بزرگی را و این خصوصیت را توصیف میداده است. پتانسیل را با حرف فی اشاره میکنند، واحدش ولت. دیگر شدت میفهموند یعنی خصوصیت کارجاکنی ضریعت، یعنی همین ضریعتی که حاصل شد چقدر کار را اجرا میکند. یعنی خصوصیت کارجاکنی میدان الکتریکی این میباشد چه؟ شدت را با حرف او اشاره میکنند، واحدش ولت. خصوصیت قوگی میدان الکتریکی این شدیدیت، خصوصیت انرژتیکی میدان الکتریکی پتانسیل و خصوصیت کارجاکنی میدان الکتریکی این شدت، بزرگی هایی که خصوصیت ها را توصیف میدهند. дарси пурраро метавонед аз телеграм канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описания гузошта шудааст.